Ассалому алейкум ва рахматуллоҳи ва баракатуҳу бародаро, бисёриё интерес мекардан. Як бор дигар нишон метавонам пурра карда мефаҳмонам оиди iPhone XR дар корпуси 14 ва корпуси 13. Ҳама намудна рангҳо ҳастанд: сабз, сиёҳ, кабуд, золотой, сафед, сиёҳ ва фиолетовый, самый популярный. Бисёртар дар кадом ҳолат истифода мебаранд мардум ва туҳфа мекунанд шахсоне ки чунда позволят карда наметавонанд iPhone 14. iPhone 14 110 ҳазор меса, айно 28 ҳазор. Берун ранги iPhone 14 бародаро, дарунаш iPhone XR оригинал, реплика нестай, китайский нестай бародаро. Ина шумо дар ҳолати интерес даже нишон метам тарзи сурат гирифтан, Face ID ҳамаш кор мекунам. Стекло чехол подарка, нарх 28 ҳазор, 1 сол гарантия. Кадоми даки интересе номерои WhatsApp дар рӯи экран Ҳусейнҷон дар нависен, иншоалло ки лубоҷо дастафка равон мекунем бародаро. Ва дигар телефонҳо iPhone 13 Pro Max бародаро 5256, iPhone 14 обичный и коробкада запечатани нав астай, iPhone 13 рам дорем наваш бародаро. Ва конечно самый интересный бисёриё мепурсанд 14 Pro ва 15 Pro бародаро. Ҳама намуди телефонҳо дар наличӣ дорем. Шумо метавонед дар номерои ки рӯи WhatsApp дар бародаро нависен, интерес кунед, спокойно харидорӣ кунед бародаро. бисёри бародаро интерес мекарданд ки такси хуба ё доставка. Биёин бародаро, ман рӯи таҷрибаи кории худам шумодан мефаҳмонам. Как никак 4 сол қариб дар соҳаи такси доставка кор кардагии Москвада, ну камутун маълумоти хуб дорем. Агар ягон чиро пропускат кардам, шарт нест хӯрат ки суханои чӣ нависен, обично мешава ку бародаро. Як мошад ҳазор омад барои суханои хубтон нестан, мада практически нестан суханои баъд ягон гап бигам, но серано пайдо меша ягон кас гап мезана ки ти наиша нагуфти дигару дигар. Барои ҳами и гапо нашиданаш бародаро, чӣ хеле ки мегӯям дӯстон оинаи ҳамдигаранд. Любой кас хато мекунад. Як чиро агар ман пропускат кунам гуфта натонам, беҳтарин мешава ки шумо нависен, биё якдигарро дастгирӣ мекунем комментарияда. Так, дальше ман мефаҳмонам бародаро, баъд гуфти урусо ки исходя из этого шумо вывод кунем бароен, да, яъне баъд аз нақли ман шумо анализ кунем бароен кадом вариант барои шумо хубтар. Биёин ай такси сар мекунем, ай доставка тамом мекунем. Пауза раҷахдаву подписатсара хотиртон аврорем бародаро. Нигоҳ кунем, дар такси кор кардан кадом документҳо лозима? Бисёриё савол мекунанд, иганда важне бародаро. ҳуҷҷатҳои ронандагӣ расистки обязательно штоби 3 сол стаж дошта бошад. 3 сол стажи корӣ, яъне ай ҳамун числое ки шумо ҳуҷҷатҳои ронандагиро қабул кардагид, яъне получат кардагин, да, ба даст гирифтагин айгаи, яъне 3 сол пеш. Бисёриё савол мекунанд ки стаж чие? Фаҳмондам бародаро, ай рӯзе ки шумо ҳуҷҷатҳои ронандагиро гирифтен, то имрӯза мисол 3 сол шудагӣ бошад, 3 сол стаж. Дуюм дараҷа и патент бародаро. Ва сеюм коғази несудимости. О аввал набуд ноҳози Яндекс майда ҳамин системаро включат кардеста, яъне қонунҳои нав рӯзои наздик мешава барои кисарта регистратсия кардан. Хоб бародаро, 3 сол стаж, патент обязательно ва конечно коғази несудимости барои кисарта регистратсия кардан дар такси баромадан. Вақте ки шумо такси баромадин бародаро, кадом тарифҳо ҳастанд? Тарифи эконом, комфорт плюс бизнес класс. Тарифи эконом 1500 сар мешавад аренда, конечно зависимост аз соли мошин мекунад ва состояние, механика, автомат ва дигару дигар. 1500 и 2016 ҳабдамтарин мошинҳо, мошинҳое ки 2020-22 ё 1700 1800 рубланд. Тарифи комфорт 2200 2300 2000 рубл месад. Тарифи комфорт плюс 2700 2800 3000 3300 примерно ҳамин хел месад. Ва тарифи бизнес бошад и Mercedes, BMW, Audi, мисол BMW пятёрка, Audi A6, Мерседеси 200-220 ё арендашон 5000-5500 местанд. Барои кор кардан фарқият надора бародаро. Шумо ба ҳамун ҳуҷҷатҳои ронандагитон, ба ҳамун кадоме ки доступ дар эконом дорен, шумо метавонед дар любой таш кор кунед. Просто дар комфорт плюс шумо экзамен меспорен, дар бизнес шумо экзамен меспорен. Барои экзамен споридан шумо бояд таксопарк ё ки мисол напрямую агар как самозанят кор кардеста бошен, муроҷиат мекунед Яндекста, шуморо доступа гирён мекунад, заявка мепартоед, шуморо занг мезанад. Ну кадоме даки интересе ма видео кардагим тамошо кунед бародаро. Нигоҳ кунед, ман шуморо мефаҳмонам бисёриё да интересне и дар бораи доходи кори эконом, комфорт плюс бизнес. Ина мисол ай рӯи таҷрибаи кори мо 3-4 сол ман шуморо мегӯям бародаро, ягон фарқият надора. Действительно фарқият надора. Яъне касе мега эконом зурай, комфорт зурай, сумаш дар ҳама ҷо як хеле бародаро пашти. Просто шумо дар эконом кор мекунед, дар як рӯз мисол 20-30 заказ мекунед. Комфортда шумо камтар заказ мекунед, комфорт плюсда бо камтар, а бизнеса бо камтаро, но пашти ҳамун сумай. Ҳо иногда рол бозӣ мекунад ки шумо 3-4 ҳазор зиёд кор мекунед, но это редкий случай бародаро. Пашти ҳамин хеле. Бизнес выигрышда ҳастай хуб фақат рӯзои ҷумъа, шанбе мисол ҳо шумо зиёдтар сум кор мекунед бародаро. Ози ман шумо да мефаҳмонам. Мисол дар эконом шумо бисёр монда мешен,
Совет наметам механика гирифтан ни в коем случае, чунки пробкои Москва колонна бародаро. Барои кор кардан агар ки совети мара гӯш кунед, ма шумо тавсия метам примерно тарифи Comfort Plus бародаро. И Kia K5, Jack, мақсад Optima, баъд Toyota Camry. Хай Toyota Camry боша бо беҳтарин мешава. Барои бародарое ки дар Москва кор мекунен, мисол параллелна ягон ҷои дигар кор мекунен, ма ози шумо да мефаҳмонам, бисёриҳо мада савол мекардан, на Мерседес ки ман мегардам бародаро, ма тоғозира аренда метам. Ина ма пешакӣ подвикоб гирифта будам, лизинг мошин буд. Бародарои исломӣ, бародарое ки акоҳое ки будан, мақсад ҳурмати эҳтиром мекардем, мора гуфтан лизинг дуруст нест, ҳамин сабаб мо мошина возврат кардему, как аренда гаштесам ҳар моҳ, мақсад 120 000 ма даи мошин метам. Такси кор намекунам, ай пишти кору бори худмай. Иногда доставка мебирам, иногда ягон ҷуз заказои хеле улучния хидма мегирам, чтобы арендаша покриват кунад тамом. Главное, агар ки камака кушагӣ бигирем, бахшиш бародаро мегӯям ки тай кунда Мерседес. И ай кадом сабаб бародаро шумо мара дуруст фаҳмед, ҷои тарифу ҷои понту вайш нестай. Хахтон прекрасно медонен, Москва, ну асри 21 ду бой ҷомерай корот буд мешава. Аввал охир худо, конечно, мисол як тоҷикора фреб кардагиан ман мерам, як ҷода разбор шудагиан ман мерам, як ҷода мақсад як маслиҳати кория, як ну худтон медонен, ягон гапу чап ҳастай, Солярис кати бра чи отношения, Мерседес кати бра чи отношения. Дуруст, ну охир дур намерем бародаро. Биёин мо открыто шавем. Барои Мерседес ман неста, ира арендаи ман қавақ мегардам. Ана барои ҳамин ма чира дар назар доштам, барои чи ма дар бораи мошин гуфтам бародарое ки ягон ҷода кор мекунен, мақсад дарони Москва да як директор, управляющий, ягон чи ма шумо да совет метам, барои чи ки ман уже чанд сол шуд ҳамин система кати қариб кор мекунам бародаро. Ягон ҷой вайш неста. Мошин мегирен аренда, Мерседес, BMW, Audi фарқият надора бародаро. 5000 ай суткаш, 4000, 5000 ай. Мошини ма 4000 ай арендаш. Ну ма мешава 100 000 метр мошта, мешава 110 000 метр. Ма я мо ферёд маҳкам мекунам, мақсад бародарои доғистонияи ма хела шидкашон кор мекунам. А шумо мегирен, соати 6 линия мебироен, мақсад 4 та 5 та заказ, 3 та 4 та заказ мекунед, қариб пули арендатуна маҳкам мекунед. А рӯзи дароз тайпотунда, мақсад Мерседес ай, BMW ай, любой ҷомерай ҳурмати эҳтиром, гаи вообще ман намекуна, мадисинат нигоҳ намекуна бародаро, раҳу руда биёин бе тарифу бе вай, ами успед намекуни поворотника, ҳама пропускатат мекуна. Мошинои зарда мегардан бародаро, шумо мара медонен, манам гаштагӣ медонам бародаро, хутон прекрасно медонен. Як галашид медонен, мақсад вечна разбору, вечна вай. Ма ягон майда дил нет пазани вайра надурам бародаро, не ни в коем случае, просто ма шумо да фаҳмондесам. Мегӯям ки вақте ну дуруст нагем, агар ростша ҳаққа нагем, читар кураи контента пеш бурдан. Бародаро, тарифи эконом шумо спокойно да як рӯз 7-8 000 кор мекунед. Тарифи Comfort 7-8 000, ну и конечно мақсад пули аренда ва паренда кати ҳама шумо минус кунем, агар ай 7 000, 1 000 аренда, 1000 бул бензин дуним, ну 4-5 000 рӯзашта шумо кор мекунед. Comfort то же самое почти, но 9 000, 10 000 мешава мақсад, 8 000 мешава, ай Comfort 2 000 ай арендаш, 2 000 ай мақсад. А Comfort Plus шумо 12 000 кор мекунед. Ҳо сум бисёртар ай, но арендаш ҳам бисёр ай. Баъд тарифи бизнес мисол шумо 15 000 кор мекунед бародаро. 14 000 кор мекунед, 13 000 кор мекунед, но заказ камтар ай. А рӯзои шанбе, бозор, ҷумъа шумо 20 000 кор мекунед, 19 000, 18 000, чунки ну заказ бисёртар ай бародаро. Ва минусае ки дар бизнес ҳаст ай бародаро, хай ҳар одам ҳар хел вай мекунад, манам аввал нағз намедидам, но мегӯям ку ана хеле мегуфтан амира давомша шумо бигӯем, мегӯян тоҷик чунчи мега ҷангалга шурбо як чи мегӯям, любой чи раша биёбӣ миёбӣ бародаро. Ман чӣ хел мекардам, дар тарифи бизнес бояд дара кушои постоянно клиентода ман мекушодаму, не ки кам. Ман чӣ хел мекардам бародаро, точка мондагие ку примерно 100 метр ай точка мондан, ман месистодам қариб ждат мекардам, не ждат намекардам, скороста поён мекардам, нигоҳ мекардам пассажир биромадагие ё не. Ҳамин фақат момента ждат мекардам ки пассажир бирояд. Трап меомадам ба ҳар пассажирам вай неста ки пеш дарда беса дарша уикини, ҳамаш худаш мешинам, бисёраш менавист ки худам уй мекунам ва бисёр момент мешава ки пассажир мебирояву мақсад омадест, ма дидестам, но как будто надидам. Худо бубахша, ки мо бояд уй кунем, мисол правилаю, но ма как будто надидам, ба дурӯғай хеле мекардам, мурменма ки как будто ма уй кардестам дара, биши мегуфт, худаш мешиш мошинда мисол. Барои ҳамин мешава ин хеле моменто, но беҳтарин буд бародаро. Ҳамш хел ки дидестен свитер ҳам хеле чиз мепӯшидам, таҳ бруки сиёҳ, киртаи сафед, мақсад чиз туфли сиёҳ,
мебромадам кори худам мекардам миомадам мисол обратно свитера мебромадам ахибда аҳамият дода бошам бисёр видеом да аста кастом брокум кашо буд бешам трап кирта сафеда мешдум бо линия мебромадам бизнес такси кор мекардам бародаро беҳтарин варианта ва конечно хай моиди подключения бародаро такси ай любой шаҳри Россия таксопарк ватан бародаро номеро дар рӯи экран муроҷиат кунед 3% хитон метавонед самостоятельно суммаси нимат кунед 3-4 сол шуд ки мо ҳамкорӣ мекунем таксопарк ватан бародарои тоҷикати анака биёед ма дар бораи доставка камтар дига мефаҳмонам бародаро дар бораи доставка тарифи Матис яъне экспресс курьер на маленький кузов грузовой Ларгус баъд конечно Газел нигоҳ кунем бародаро барои дар тарифи Газел грузовой курьеру экспресс доставка ҳамашта фарқият надора любой намуд ҳуҷҷатҳои ронандагӣ мешавад ну и ҳоз зираштай ман намедонам дар оянда чӣ мешавад чӣ законҳои нав мебирояд ана дар барои кор кардан ҳуҷҷатҳои ронандагии тоҷикӣ фарқият надорад стажти 1 рӯза ёки 1 сола ёки 10 сола паспортам не имеет значения вообще патент дори надори фарқият надорад но дошта бошем хубе чунки раҳу руда шуморо мисол милисиё ман мекунанд именно Яндекс ҳечи намегӯяд но рада ман мекунанд ғамтон метиҳам бародаро барои кор кардан арендаи Матис 800 рубл 900 рубл хай инак 10,000 рубл ҳар хеле бародаро кор мекунанд 6000 5000 кор мекунанд рӯзошта ма дидагиам даже зиёдтар аста мисол ну когда как опять же баъд тарифи экспресс курьер мешава бо бародарое ки приора кати мегарданд Солярис кати мисол Kia кати фарқият надора ана заказо одновременно мешава курьеру экспресс доставка кати экспресс доставка зураю но камтар метиҳанд заказа бисёр ғолатуда курьера заказаш подводить мекунад но другого выхода нету гуфти урусо бародаро закази курьер и барои одамои пешкома барои велокурьера бародаро дар урам примерно ҳамин хел кор мекунӣ ҳастай бародарое ки хеле левый правый действовать мекунанд мақсад ҳар хел сайту программо кати взламат мекунанд хеле мекунанд Яндекса чтобы фақат закази экспресс бигирам бародаро совет наметумтона бародарое ки ҳамин корора мекунанд мара ақурат накунед не биёем мо честно шавем мардагори бисёриёро заблокировать кардагиянд дар берун асри 21 Яндекс умни намешид и қадар программа создават намекард шуморо хид мекунанд шуморо мебинам ман бисёри бародароро дагим заблокировать кардагиянд бародарое ки кор мебироянд заказ мегирен клиентон связ намебирояд вақтона камтар ну тамбал мегирен заказ обратно намебарин заблокировать мекунад ҳаракат кунед ҳамин коро нашава ки баъд пушаймон мешавед ягон ҷои вайш нестай баъд тарифи грузовой и Ларгус бародаро маленький кузов Ларгус арендаш 1700 1800 рублей 1600 рублей конечно бо ай состояние машины ай ваёш вай мекунад ана коркунӣ дар як рӯз урам 10,000 8,000 мешава бачорам ай дагим даже 12,000 кор мекунанд 7,000 кор мекунанд ана ба тарифи газелам беҳтарин варианте ки бо вақти шумо постоянно клиентои худтона дошта бошем бародаро ма кор кардагӣ будам 2021 бародаро ну шуморо дурӯғ бигӯм аллоҳ болои сардай чӣ хеле ки мегӯянд сураи 6 ояти 152 ман дар видеоам гуфта будам вақте ки шумо сухан мекунед справедливо сухан кунед бародаро ма ҳам ай Яндекс заказ мегирифтам ҳам постоянно клиентои худам буд чӣ хел ма ҷамъ мекардам клиентуро муомилаи хуб бародаро сар форма тоза грамотно чётко гап задан вовремя ба заказ омадан качественно кор кардан мақсад бисёри мардуми мо чӣ хеле мисол худтон медонед ҷои вайш нест бародаро клиентон бисёр будам ман рӯзашта 20,000 15,000 бозӣ карда кор мекардам ки ман худам тоқа набудам амрамам буд амрамам хеле кор мекард бародаро ай профиру заказ мегирифтам клиентои худам мешид ай Яндекс мара медидам мегуфтанд да неужели давай мегуфтам постоянно кати мо кор кун варианти хуб ай Газелам дигаршам бародаро анака биёем мо итокша гап мезанем бародаро мо уже қадар нақл кардем конечно шумо анализ кунем бироем барои шумо кадом вариант хубай ман фикр мекунам доставка беҳтарин ай бародаро доставка беҳтарин ай агар ки ман ҳамун вақти пеш медонистам ҳамин хел система мешид ман мумкин такси намебиромадам таксирам дар чизи худаш хуб ай бародаро бо конечно шумо анализ кунем бибироем барои чӣ ки ҳастай одамое ки клиента нағз намебинанд вағучиға нағз намебинанд ҳар гапу чап нашиданша доставкара хуб ай ки мақсад таб заказа мегирӣ бор мекунӣ форат китоби қуръона мемонӣ ягон сурара мемонӣ мақсад гӯш кардан меравӣ форат гап мезанӣ но не советую зарулён гап задан напастне бародаро мақсад кору борихта мекунӣ спокойно меравӣ форат як бародар такатид мегирӣ дигару дигар а тарифи такси мисол дар такси кор кардан шумо бояд постоянно мақсад музика гӯш накунед ман вообще совет наметавонам конечно музика гӯш кардан мақсад қуръон гӯш кардан наметавонем кати клиент ман гӯш мекардам кам хай мепарсидам ҳурмати эҳтиром бошам ва хубай ну худтон фаҳмидем бародаро биён бо нагин хича бисёри бад тариф кардеса но действительно ба тариф ҳастем охи рейтинг вешна 5 буд охи ну киҷо ҷой баша
шухира бия тараф монем. Доставка газел и ларгус ай такси экономда хубай. И совети май бародаро. Шумо путевой лист намекунед, шуморо ба камкам лисагам наметед чем такси мисол. Маддиву дигар карточка ваеш. Но в свою очередь опять же бо гуфти гапо бародаро. Хтон анализ кунем бироен кадом вариант барои шумо беҳтаринай. Ягон камбудӣ боша бародаро, ягон ҷои ваеш нестан. Дӯстон оилаи ҳамдигаранд. Бародари машида бивин поён дар нависен. Ман иншолло дар оянда ислоҳ мекунам бародаро. Ва самое главное, конечно, и оиди подключение доставкарам бародаро. Ай любой шаҳри Россия, ай любой мошин фарқият надорад. Газел, Матиз, Ларгус, Портеру дигар ватан дар хизмати шумо бародаро. Нависен WhatsApp да шумо да ответ метиҳанд. Лекин сразу нависен. Оиди подключение документотон равон кунед дигару бародаро. Сообщение ганда бисёрай иногда мешава акай дали руспед намекуна. Ба шумо да ҷавоб наметиҳад, шумо назабинед комментария ки тена реклама мекунӣ. Ответ нест. Якумуш ки реклама нест, мо давно уже ҳамкорӣ мекунем бародаро. Мо уже как минимум, хтон фаҳмидед. Муроҷиат кунем бародаро, хизмат боша. Нависен иншолло то видеои ояндара. Дар паноҳи Аллоҳ бошед. Аллоҳ нигоҳбонтон. Ассалому алайкум.